ҳамада салом дӯстон, бо шумо аз канали Азам блог ва ман имрӯз барои шумо якчанд роликҳои даҳшатоваре омода сохтам, ки баъд аз тамошо кардан дар ҳайрат меафтед. Аммо шумо ба ин бовар мекунед ё ин ки на, ва инро худи шумо дар комментария менависед. Ва ба канали мо обуна шавед дӯстон, як лайки дигар мо бошад сар мекунем. ин видеоро бошад дӯстон ман аз фейсбук пайдо кардам. Дар ин ролик чӣ хеле ки мо дидаем дӯстон, як зан аз хонааш барои мусорро партофтан ба берун рафтанӣ мешавад. Аммо вақте ки ӯ аз хонааш мебарояд, гӯё ин ки ӯро касе фарёд карда истода бошад. Ва баъд аз чанде бинед дӯстон ки дар камераи ӯ чӣ меафтад. Mak. Aduh. Mak ni. Buat orang terpanjat lah. Aduh. Mak, orang dah... Mak. дар бораи ин ролик ягон кас то ҳол ягон чиз гуфта наметавонад. Ин духтар худаш мегӯяд ки ман дар ҳақиқат намедонам ки ин чӣ аст. Ин чизи ғайриоддӣ ба ман наздик шуду, гӯё ин ки ба даруни ман даромада нопадид шуд. ва дӯстон, фикру ақидаи шумо оиди ин чӣ аст? ин ролики ғайриоддиро бошад дӯстон, як ҷавон бо номи Ҳасан ба навор гирифтааст. Ин шахс худаш мегӯяд ки вақте ки ман ба ин ҷои вайрона даромадам, гӯё ин ки чизе маро таъқиб мекард. تعال تعال تعال. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. يي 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 ايه اخوان، شو قصة الستيرنج هذا يا اخوان؟ خايف ستيرنج السيارة تبعتي. مين انت؟ انت مين؟ شو؟ сам соҳиби ин ролик худаш мегӯяд ки ба фикри ман вақтҳои пеш соҳиби ҳамин хона дар ҳамин хонаи худаш дар ягон ҳодиса фавтидааст. аммо бисёре аз одамҳо мегӯянд ки ин ролик фейк аст. аммо ба гуфти шумо чӣ дӯстон? фикру ақидаи шумо оиди ин дар комментария. дар бораи ин ҷои кӯҳна овозаҳо хело ҳам зиёд аст ки гӯё ин ки дар ин ҷо ҷинҳо зиндагӣ мекарда бошанд, ва барои ҳамин ҳам ин блогер ба ин ҷо омад. лек вақте ки ӯ ба ин ҷо омад, дар аввал ягон чизи ғайриоддиро надид ва баъдан хост ки бо ҷинҳои ҳамин хона сухан кунад бо ёрии ритуал. ва бинед дӯстон ки вақте ки ин писар ритуалро мегузаронад, дар ин ҷо чӣ гап мешавад. Uy, ¿sabes mamón aquí adentro? ¡Hey! Ay, cabrón. De aquí vino. Uy, de aquí vino. Juan José, seas mamón. Gracias, hermano. Ay, cabrón, aquí nunca había venido, Nunca había venido aquí yo. No sé si hace... Son unas tumbas demasiado viejas ya. De hecho, ay, güey, tienen lo que viene siendo
toda la arquitectura de forma así como gótico, ¿no? Uy, güey, aquí vino. ¿Pero qué? ¿Cómo te llamas? ¿Con qué te lamentas? Escuché un quejido, sí. Aquí está. Aquí está la presencia. Vamos a autograbarme. Para la luz verde. Aquí se siente bien gacho. Vamos a mover el cuenco. Creo que me traje el cuenco. Vamos a mover el cuenco. ¿Alguien se encuentra aquí conmigo? Uy, escuchen. Ay, cabrón. ¿Cómo te llamas? дар аввал ин ҷавон хаёл кард ки ӯ ягон чизи ғайриоддиро ба навор нагирифтааст ва вақте ки ӯ аз ин ҷо баромад камераи худро аз назар гузаронд дар ҳамон лаҳза фаҳмид ки дар вақти ритуал гузарондани ӯ аз пушти ӯ чизе ҳам ба мисли одам мегузарад. ва дӯстон, фикру ақидаи шумо оиди ин чи аст? ва бо ҳамин видеоролики имрӯзаи мо ба анҷом расид дӯстон. Боқӣ дар паноҳи Аллоҳ.